ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футзал. гузориши мустақими мо пешниҳоди шумо мешавад аз ҷараёни бозии даври панҷуми лигаи футзали кишвар ва ёдовар мешавам ки дар ҷараёни бозиҳои даври мазкур яке аз рақобатҳои бисёр хубе ки дар суперлига ба нақша гирифта шудааст дар ин давр бо иштироки дастаҳои Somon аз донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва дастаи Амонатбонк сурат мегирад. ҳар ду даста дар оғози мавсими нав натиҷаҳояшон хуб аст, махсусан дастаи Амонатбонк баъд аз он ки дар даври гузашта тавонист муқобили Истиқлол пирӯзӣ ба даст орад, дар умум мавқеи худро дар ҷадвал хело ва хело беҳтар ҳам кард ва акнун интизор меравад ки дар идомаи иштироки худ боз ҳам баҳри касби зинаҳои ифтихорӣ талоши бештар мекунад дастаи Амонатбонк. дастаи Somon бошад баъд аз 3 бозӣ 4 имтиёз дораду дар зинаи шашум мавқеъ гирифтааст. хуб, дар бораи мавқеъгирии дастаҳо, имтиёзҳои ба даст овардаи онҳо ба натиҷаи бозиҳои қаблияшон ҳатман боз гуфта мегузарем. ҳоло охирин корҳои расмиётии пеш аз бозӣ инҷо хотима меёбад. барои мову шумо футболбозоне ки имрӯз дар ҳайати аввал ба майдон мебаранд ва онҳое ки баъдан аз курсии бозигарони эҳтиётӣ вориди майдон мешаванд пешниҳод шуда истодааст, ҳам аз ҳайати дастаи Somon қаблан, инак аз ҳайати дастаи Амонатбонк. дастаи Амонатбонк ба ҳайси меҳмон дар рақобати имрӯза иштирок мекунад. хуб, дӯстони гиромӣ, ман мехостам шахсони расмии ин рақобатро барои шумо муаррифӣ кунам. сардовари рақобат Абубакр Маҳмадов аст, ба ӯ дар канорҳо Рашид Саидтаборов ва ҳамчунин Иброҳим Қосимов кӯмак мекунанд. ба ҳайси сониасанҷ ва ё гоҳшумор дар рақобати имрӯза Зуҳуршоҳи Наҷмиддин кор хоҳад кард. комиссари бозӣ Суҳроб Сайдалиев аст ва нозири доварон Каюмарс Сулаймонов мебошад. инак садои охирини огоҳкунанда барои он ки дастаҳо тайёр бошанд ва дастҷамъаза бозӣ шурӯъ мешавад баланд шуд ва мо низ бесаброна оғози рақобати имрӯзаро бо иштироки дастаҳои мазкур интизор ҳастем. дар даври панҷум, дӯстони гиромӣ, дар суперлигаи кишвар рақобатҳо бо иштироки дастаҳои Истиқлол Регар, Сипар Сорокомпания, Somon Амонатбонк ва Истарафшан Хуҷанд баргузор мешавад. се бозии аввал имрӯз 16 ноябр бояд баргузор шаванд ва бозии охирин рӯзи 17 ноябр бо иштироки Истарафшан ва Хуҷанд сурат мегирад. як бозӣ шурӯъ шуд, дӯстони гиромӣ, ва бозигарони дастаи Амонатбонк тӯбро ба бозӣ дароварданд. хуб, биёед ҳайатҳоро барои шумо шинос кунам. нахуст шурӯъ мекунем аз дастаи мизбон. дар хатти дарвоза Хушбахт Исоев аст, рақами 2. бозигароне ки дар майдон ҳастанд инҳо рақами 88 Ҳотамшо Раҳмонов, рақами 8 Комронҷон Хушбахтов, рақами 14 капитани даста Муҳаммадҷони Асламхон ва рақами 7 Рамз Амрохонов. сармураббии даста Ҳикмат Фузайлов. аз аут инҷо бояд тӯб ба бозӣ дароварда мешуд, аммо тавро мебинед дар ин ҳолат иштибоҳ сурат гирифт. хуб, ҳайати панҷгонаи аввали дастаи Амонатбонкро бозигарони зерин ташкил мекунанд. дар хати дарвоза рақами 87 Муродулло Алиқулов аст. бозигароне ки дар майдон ҳастанд рақами 55 Собир Гуляков, рақами 44 Султон Мирзоев, рақами 9 Фаридун Неъматов ва рақами 10 Умед Кузиев. сармураббии даста Шамшод Ниятбеков. зарбаи бисёр хатарноке буд, аммо Хушбахт Исоев тавре дидед зарбаро баргардонида тавонист. инҷо тӯбравои бозигарони дастаи Амонатбонкро мебинем. ҳоло як бозигари дастаи Somon каме осеб гирифтааст.
аз нигоҳи ҳайат, аз нигоҳи бозигароне ки ҷамъ омаданд, дастаи Монатбонк яке аз дастаҳои бисёр хуби суперлигаи кишвар дониста мешавад, зеро чанде аз бозигарони тими миллии кишвар дар ҳайати ин тим ҳунарнамоӣ мекунанд, аз ҷумла Умед Кузиев ки пайваста ба тими миллии кишвар ҷалб мешавад. хуб, бозигарони дигаре ки ҳастанд дар ин даста аз ҷумла Некрӯз Алимаҳмадов, Собирҷон Гуляков, Фаридун Неъматов низ ба ҳайати тими миллии кишвар ҷалб мешуданд. махсусан Некрӯз Алимаҳмадов пайваста ба тими миллӣ ҷалб мешавад, мисли Умед Кузиев, ва дарвозабон Муродулло Аликулов ҳам қаблан зуд ба ҳайати мунтахаби кишвар ҷалб карда мешавад. дар ҳайати дастаи Сомон низ ин гуна бозигарон ҳастанд. дӯстони гиромӣ, пеш аз ҳама дарвозабон Хушбахти Исоев аз ҷумлаи нафароне буд ки яке аз муддаиён барои ворид шудан ба ҳайати ниҳоии тими миллии кишвар барои иштирок дар ҷоми ҷаҳонии 2024 ба ҳисоб мерафт, вале дар ниҳояти кор ӯ аз ҳайат берун монд. ҳамзамон бо ин албатта бозигарони хуб мисли Рамз Амрохонов ва чанд нафари дигар ҳам дар ин даста ҳунарнамоӣ мекунанд. ҷои таъкид аст ки як қисми зиёде аз бозигароне ки ҳоло дар ҳайати дастаи Сомон ҳунарнамоӣ карда истоданд донишҷӯёни донишгоҳи миллии Тоҷикистон, бузургтарин донишгоҳи кишварамон ва яке аз беҳтарин донишгоҳҳои Осиёи марказӣ ба ҳисоб мераванд. бисёр фурсати хубе буд дар лаҳзаи қаблӣ. аввалин вазъияти хатарнок бо иштироки дастаи мизбон, аммо тавре дидед ҳолатро дарвозабони ҳариф Муродулло Аликулов бартараф кард. хуб, дӯстони арҷманд, ёдовар мешавам ки ғайр аз бозигароне ки дар майдон ҳастанд, ҳамчунин дар миёни бозигарони ҳайати эҳтиётӣ як қатор футзалбозоне ҳастанд ки лаҳза ба лаҳза, навбат ба навбат вориди майдон хоҳанд шуд. инҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ ба назар расид. сармураббии дастаи Амонатбонк Шамшод Ниятбековро барои мо шумо нишон дода истоданд. дар даври гузашта шогирдони ӯ гӯем натиҷаи аз ҳама ҳангомавии даврро ба қайд гирифтанд. Амонатбонк 3-2 бар муқобили Истиқлол ғалаба кард. зарба инҷо сӯи дарвоза буд, аммо ҳамон тавре ки дида мешавад боз ҳам Муродулло Аликулов зарбаро баргардонд. Ҳотамшо Раҳмонов дар лаҳзаи қаблӣ зарба зада буд. хуб, бозигароне ки дар панҷгонаи аввал ҷо нагирифтанд дар ҳайати дастаи Сомон, инҳо рақами 77 Муҳаммад Афғонов, рақами 10 Насим Файзов, рақами 9 Шаҳриёр Ҷумахонзода, рақами 13 Анушервон Соҳибов, рақами 1 Манучер Дусмамадов, рақами 17 Сиёуш Бозоров, рақами 19 Бобохонов Ансорӣ, рақами 23 Муҳаммад Маҳдизода ва рақами 4 Умед Бобозода мебошанд. хуб, дар панҷгонаи аввали дастаи Амонатбонк нафарони зерин ҷо нагирифтанд имрӯз, аз ҷумла ду легионери даста Меҳрон Ризопур рақами 11 ва рақами 6 Ҳамид Ризо. ғайр аз онҳо Некрӯз Алимаҳмадов ҳам инҷо ва бубинед ки чӣ ҳолате пеш меояд бо иштироки бозигарони дастаи Сомон. Комронҷон Хушвақтов аз имконияти худ дар лаҳзаи қаблӣ истифода бурда натавонист. ҳоло як бори дигар тубрабои ӯро метавонед бубинед. штавр аз Меҳрон Ризопур тубро ситонид ва баъдан зарба зад, аммо зарбаи задаи ӯ тавре мо шумо дидем хато рафт. бо инак як зарбаи бисёр хатарноки бозигари дастаи Амонатбонкро ҳам дар ин лаҳза мо шумо дида истодем. Фаридун Неъматов дар ҳолати қаблӣ зарбаи худро иҷро карда буд.
اینجا اکنون ضربه اجرا شده خیلی بلند و نوانیق است. خب غیر از بازیگرانی که من بالاتر گفتم همچنین ایبادولو نظیرов و نسیم شریپов هم در کرسی بازیگرانی احتیاطی دسته امانت بانک قرار گرفتند. اینجا گزارش بسیار خوب توسط کناری راست و بعدا ضربه که دیده می شود مرادولو علیقولов ضربه را برگرداند. و باز هم یک ضربه دیگر. در این حالت اکنون کامرانجان خوشبختov ضربه خود را اجرا کرد و شما طور دیدید خیلی بلند و نوانیق هم بود ضربه. امید کوزیف همچون لیدری حقیقی دسته اینجا با هم دستایش اشاره کرده است که با کنارها روند و کشوده شوند تا اینکه او امکانیت ها را برای پس دادن به آنها پیدا نماید. ضربه نوبتی را میبینیم اما بلند. محمد جانی اسلم خان کاپیتان دسته سامان در حالت قبلی ضربه زد. باعث سرمربی در دسته سامان طور گفتیم حکمت فوزایلov کار میکند. نفری که قبلا باعث مربی بیشتر با کودکان نورسان کار میکرد. یک مدت سرمربی دسته رگر تدز شهر تورسونزاده هم بود. این دسته را توانست در سال 2021 قهرمانی لیگ یکم کند. بعدا در میانه موسم 2022 از باشگاه رگر تدز وقتی در لیگ اولی نتیجه خوب نبود متخصص مذکور رفت. اکنون طور میبینیم در آغاز سال 2024 او بیشتر فعالیت مربیگی خود را به سمت فوتزال هم روانه کرده است و همین زمان هدایتی این باشگاه نوتاسیسی فوتزالی کشور را برداشت دارد. در مجموع 9 دسته در موسم کنونی سوپرلیگ تاجیکستان رونمایی میکنند و خیلی خوب است که همین گونه مؤسسه‌های عالی تعلیمی کشور مثل دانشگاه ملی تاجیکستان دسته‌های فوتزالی تشکیل کردند. اصلا در دیگر کشورها لیگ‌های مخصوص برای دانشجویان هست، همچنین برای کارمندان کسب و کار گوناگون. و در این بین از سوی دیگر باید ستایش کنیم یکی از بانک‌های بسیار بزرگی کشورمون امانت بانک رو که اونها هم یک دسته بسیار کسبی فوتزالی رو در کشور تأسیس دادند و آن را خیلی خوب سرپرستی هم میکنند. در موسم گذشته هم نتیجه دسته امانت بانک خوب بود. این موسم انتظار می‌رود که باز هم خوبتر شود. دسته سامان که گفتیم نسبتاً نو تشکیل است. در این موسم البته حالا برای پیدا کردن بازی خوبی خود، برای بیشتر کردن هماهنگی همدیگر فهمی بازیگران کمی تلاش میکنند و در سالهای بعدی باز میتواند نتیجه خود را بهتر کند. اکنون دوستان گرامی یک تغییرات دیگر در موسم کنونی برگزاری رقابت‌های سوپرلیگ کشور از آن عبارت است که دیگر در یک سال رقابت صورت نمیگیرد و رقابت رو میتوانیم بگوییم که به طور موسمی برپا میشود. امید کوزیف گزارشی او توسط کنار چپ به نظر رسید اما بعدا توپ را از دست داد. در مجموع موسم 2024 و 25 اکنون میتوانیم بگوییم داور قاعده ویران کنی را در حالت قبلی ندید. و طبیعی است که دوستان گرامی وقتی دسته سامان در خانه خود بازی میکند این مجموعه بسیار هم پرشکوه ورزشی در حدود شهرک دانشجویان بنیاد شده است. اینجا امکان هست تا شماره زیادی مخلصان بیایند و دسته سامان را دستگیری و هواداری کنند، مخصوصا آن دانشجویانی که در خوابگاه های شهرک دانشجویان استقامت میکنند. برای آنها فکر میکنم بهتر است تا در روزهای صورتی خود بیایند و چنین تالاری بسیار هم پرشکوه ورزشی و دسته فوتزالی دانشگاه را دستگیری نمایند.
бо мухлисон албатта шукур шаҳомати бозиҳо, рақобатҳои футболу футзал боз ҳам зеботару беҳтар ба назар хоҳад расид ва онҳо як нервии дигар ҳам ба бозигарони дастаи худ дода метавонанд. Хушбахт Исоев то маркази майдон омад ва дар ин ҳолат акнун паси ӯ ба капитани даста зарбаи задаи муҳаммадҷони асламхонро тавре шумо ҳам дидед, яке аз бозигарони дастаи Амонатбонк бартараф кард. довар ишора мекунад ки дар ин ҳолат қоидаи бозӣ вайрон шуд. биёед як бори дигар бубинем. ана ҳаминҷо легионери дастаи Амонатбонк дар ҳолати қаблӣ Ҳамид Ризо қоидаи бозиро вайрон кард. Отамшо Раҳмонов дар назди тӯб, зарбаи ӯро мебинем, аммо каме баландтар. бозигарони Амонатбонк инҷо тӯбро нигоҳ медоранд, аммо дар ин ҳолат тавре акнун дида мешавад. Некрӯз Али Маҳмадов пасро хато дод. Боз як иштибоҳи дигар, фурсат ҳаст ва мо шумо мебинем ки дар ин лаҳзаҳо имкони зарбазаниро бозигари дастаи Амонатбонк пайдо намекунад. вагарна бисёр хуб ин ҳуҷум роҳандозӣ шуд. тӯб то ба Ибодулло Назиров омада нарасид. ва боз як зарбаи дигари хатарнок дар ин лаҳзаҳо тавре мебинед. аз масофаи бисёр ҳам наздик легионери дастаи Амонатбонк Ҳамид Ризо зарба мезанад ва зарбаи задаи ӯ ба фикрам ба сутуни дарвоза расида баъдан аз майдон берун шуд. Хушбахт Исоев тӯб ба дасти ҳариф расид. бале, агар чунин ҳолат намешуд, дар аксулҳуҷум бозигарони дастаи Амонатбонк шонси бисёр хуберо пайдо мекарданд. паси хубе буд дар ин лаҳзаҳо аз сӯи муҳаммадҷони асламхон ба канори чап, аммо тавре дидед ҳамдастаи ӯ дар канори чап Насим Файзов тӯбро қабул карда натавонист. боз ҳам дар маркази майдон дар бозиёфти тӯб фаъол ҳастанд бозигарони Сомон ва ин лаҳзаҳо шояд каме саросемагӣ ҳам дар лаҳзаи зарбазанӣ дида шуд аз сӯи Рамз Амрохонов ва дар натиҷа зарбаи ӯ хато рафт. мумкин буд дар ҳамон ҳолат аз иштибоҳи ҳариф самаранок истифода баранд бозигарони дастаи Сомон. инҷо барои эътироз баён кардан ба қарори довар корти зард мегирад бозигари дастаи Амонатбонк Фаридун Неъматов. иштибоҳи худро Некрӯз Али Маҳмадов инҷо ҷуброн карда истодааст. хуб, як бори дигар метавонед бубинед. ва фикрам инҷо Фаридун Неъматов ишора бар он дошт ки чаро довар дар ҳамон лаҳза қоида вайронкуниро ба эътибор нагирифт, аммо дар саҳнаи такрорӣ ҳам ба фикрам қоида вайронкунӣ ҷиддӣ дида нашуд. аутро бошад ба фоидаи Амонатбонк таъин карда буд довари канорӣ дар ҳамон лаҳза.
некруз Алимаҳмадов пас ба канори рост. Фаридун Неъматов боз тӯбро ба некруз бармегардонад. Инҷо аз канор гузариши некруз, вале тӯб маҳз аз пӯи ӯ аз майдон берун шуда истодааст. ҳафтаи гузашта дастаи Сомон дар доираи рақобати худ дар даври чаҳорум бо ҳисоби калон пирӯз шуд. инҷо ягон қоида вайронкуниро довар намебинад. онҳо 8-2 дар сафар дастаи Хуҷандро шикаст доданд. ман дастаи Хуҷанд ҳам навтасис аст, яъне дастаи футзали Хуҷанд аз ин шаҳри бостонии кишварамон ҳам 2 даста имсол дар суперлига намояндагӣ мекунанд. Сипар аз нав эҳё шуд ва Хуҷанд ҳамчунин дастаи навкор акнун дониста мешавад. вале аз ҳама дастаи заиф имсол маҳз дастаи Хуҷанд менамояд дар доираи рақобатҳо дар суперлига. зеро гапдастари он аст ки онҳо хело бо тафовути бузурги тӯбҳо дар аксари рақобатҳои худ аз ҳарифон шикаст мехӯранд. ҳамчунин дар оғози мавсими нав ҳоло натиҷаҳои дастаҳои Регар аз шаҳри Торсунзода ва дастаи Пойтахт чандон хуб нест. ҳолате ки бархӯрди байни бозигарон буд инҷо дида мешавад ва тавре мо шумо мебинем баъд аз ин бархӯрд осеб гирифтааст бозигари дастаи Амонатбонк ва довари канорӣ ишора мекунад ки бояд бозигар иваз карда шавад. вале чанд дақиқа дар бозӣ иштирок нахоҳад кард некруз Алимаҳмадов. лаҳзаҳо ба ҷои ӯ ба майдон мебарояд акнун Умед Кузиев. як бори дигар ҳолати қаблиро метавонед бубинед. ва дар лаҳзаҳое ки мо шумо саҳнаи такрориро медидем, дӯстони гиромӣ ҳисобкушода шуд. бозигарони Амонатбонк ба задани гол даст ёфтанд. Фаридун Неъматов тавре ишора шуда истодааст. голи якуми ин бозиро ба ҳадаф расонд. хуб ба ҳар ҳол барои мо шумо баъд аз чанд лаҳза бояд ҳатман саҳнае ки гол зада шуд пешниҳод кунанд. метавонед бубинед. аз зарбаи ҷаримавӣ мустақиман тӯбро ба дарвозаи ҳариф равон кард. дар ин ҳолат Фаридун Неъматов. рӯбарӯи ӯ як нафар дар девори дифоӣ буд. баъдан дарвозабон ҳам албатта дар мавқеи худ буд, аммо аз ҳардуи онҳо тӯб гузашт. хушбахт Исоев ва чунин партофтҳо албатта натиҷа намедиҳанд. Муҳаммадҷони Асламхон ирсоли тӯбро анҷом дод дар лаҳзаи қаблӣ. ва боз як шонси дигар барои бозигарони дастаи Амонатбонк дар ҳамин лаҳзаҳо, аммо ин маротиб акнун хушбахт Исоев аз удаи бартараф кардани зарба баромад. иҷозат дода шуд. ирсоли тӯбро мебинем. Фаридун зарба мезанад, аммо хело баланду ноанид. дастаи Сомон дар даври якум дӯстони гиромӣ муқобили Истиқлол бозӣ кард ва онҷо бо ҳисоби калони 5-0 дучори бохт шуд. сипас онҳо дар доираи бозиҳои даври дуюм муқобили дактараш дар даври дуюм ин даста истироҳат дошт ва баъдан дар даври сеюм Сомон дар ҳамин майдон дастаи Сарафшанро қабул кард.
инҷо бисёр як имконияти хуб, аммо Муродулло Алиқулов тавре мебинед ҳамон ҳолатро бартараф мекунад. ва Сомон дар бозии даври сеюм муқобили Сарафшан 6-6 бозӣ кард. як бозӣ бисёр серголу диданӣ ҳам буд. зарбаи навбатиро аз ҳайати дастаи Амонатбонк тавро мебинед Собир Гуляков иҷро мекунад, аммо дарвозабон ба осонӣ ҳамон зарбаро баргардонд. ва дар даври гузашта тавре гуфтем Сомон муқобили Хуҷанд дар сафар 8-2 ғалаба кард. Ба ин тартиб бошгоҳи мазкур то имрӯз 3 бозӣ гузаронидааст, 1 ғалаба, 1 мусовӣ ва 1 бохт дар онҳо ба қайд гирифта шудааст. 14 гол заданд ва 13 гол ба дарвозаи худ сар доданд. дастаи Амонатбонк яке аз он дастаҳое аст ки бетанаффус дар даврҳои аввал бозиҳоро доир карда истодааст ва инак ин панҷумин бозӣ барои онҳо мебошад. 3 ғалаба ва 1 бохт доранд. дар бозиҳои гузашта 15 гол заданд ва 12 гол ба дарвозаи худ сар доданд. 9 имтиёз то кунун ин бошгоҳ ба даст овардааст. каме нофаҳмӣ байни бозигарон. биёед ҳолати мазкурро бубинем. Умед Кузиев пасию ва инҷо имкони зарбазаниро ба Умед намедиҳанд. Аксулуҷуми бозигари дастаи Сомон бисёр хатарнок хоҳад буд ва дарвозабон Муродулло Алиқулов ин ҳолатро бартараф кард. зарбаро бошад Муҳаммад Афғонов зада буд дар лаҳзаи қаблӣ. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. аслан дар ду ҳолат вайрон шудани қоидаи бозӣ дида шуд, ҳам дар канори чап ва ҳам дар канори рост. биёед ҳамон ҳолатро бубинем. ана инҷо ҳолате ки Фариду Неъматов қоидаи бозиро вайрон кард, барои мо шумо ҳамон ҳолатро пешниҳод кардам. тайм-аут мегирад мураббии дастаи Амонатбонк Шамшод Ниятбеков. як бори дигар ҳолате ки гол зада шуд метавонед бубинед. бисёр зарбаи хубу дақиқ, албатта дарвозабон вазифадор буд дар ин ҳолат зарбаро баргардонад, аммо тавре мо шумо мебинем аз удаи ин кор намебарояд дарвозабон. ва ин ҳам ҳуҷуми бисёр хатарноки бозигарони дастаи Сомон аст ки тавассути як таркиббороӣ бисёр ҳам ҷолиб аз канори чап ҳуҷумро роҳандозӣ карданд, баъдан зарба ҳам дида шуд, аммо Муродулло Алиқулов дар ҳамон ҳолат зарбаро баргардонд. дастаи Амонатбонк дар бозии нахустини худ дар мавсими кунунӣ дучори шикаст шуд. онҳо аз Соро Компания бо ҳисоби 6-2 мағлуб шуданд дар даври якум, вале дар идома дар бозиҳои барпо кардаи худ онҳо натиҷаҳои бисёр хуберо ба қайд гирифтанд. аз ҷумла дар даври дуюм 6-1 дастаи Пойтахтро мағлуб карданд. баъдан муқобили Сипар тавонистанд 4-3 дар як бозии бисёр драматикӣ ва ҷолиб дар сафар дар шаҳри Хуҷанд пирӯзӣ ба даст оранд. боз ҳам зарба сӯи дарвоза иҷро мешавад, аммо Муродулло Алиқулов тавре мебинед тайёр буд барои баргардондани ин зарба. аут боз ҳам ба фоидаи дастаи Сомон аст.
ва аз ҳама пирӯзии бисёр муҳим ва заруриро барои худ дастаи амонатбонк дар даври гузашта тавре гуфтем бад аст. Бар муқобили Истиқлол онҳо 3-2 ҳафтаи гузашта комёб шуданд. бисёре аз зарбаҳое ки бозигарони дастаи Сомон мезананд рост сӯи дарвозаи ҳариф ҳаст, аммо тавре дида мешавад дарвозабон аксари онҳоро бартараф карда истодааст ва бисёри зарбаҳо аслан чандон гӯем қавӣ ҳам нестанд. бозигарони амонатбонк ҳоло тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медоранд. хуб каме нофаҳмӣ байни бозигарон дида мешавад. ва акнун ҳамон тавре мо мебинем ин нофаҳмиҳо, ин танишҳои лафзие ки буд ба ҷангу ҷанҷол оварда расонида истоданд. аслан аз ҳамин ҳаракати капитани дастаи Сомон оғоз шуд ва баъдан тавре дидем боз дар назди Умед Кузиев каф кӯбидани ӯ боиси ба вуҷуд омадани нофаҳмӣ шуда истодааст. довар дарҳол дахолат кард ба капитани дастаи Сомон огоҳӣ ҳам дод. ҳоло дар бораи он ки ба ӯ корти зард нишон дода шуд ё на барои мо маълумот пешниҳод накарданд, аммо рафтори Муҳаммаҷони Асламхон дуруст набуд дар ҳамон лаҳза. ва боз ба як бозигари дигари дастаи Сомон ҳам корти зард нишон дода мешавад. хуб аз ҳайати дастаи амонатбонк низ ба Собирҷон Гуляков корти зард нишон дода шуд. хуб Соҳибов бозигари дигаре аст ки корти зард гирифт. Анушервон Соҳибов рақами 13 аз ҳайати дастаи Сомон. ва Умед Кузиев ҳам корти зард нишон дода шудааст ба хотири он вокунише ки бозигари мазкур нисбат ба ҳариф дошт. хуб аст ки ҷараёни ин гуна бозиҳо дар пахши мустақим дӯстони гиромӣ инъикос мешавад ва боз гӯем дар маҷмӯъ ҷо ҳамон ҳолатро барои мо шумо якбори дигар нишон медиҳанд. ва инҷо муҳимтар аз ҳама мехостам бигӯям ки сабти ин бозӣ ҷараён дорад, зеро агар наворҳо набошад баъзан вақт дар чунин лаҳзаҳои баҳснок мушкил мешавад баҳо додан ба амалу рафтори бозигарон, мураббиён ва дар маҷмӯъ дастаҳо ва ҳамчунин ба он сухану гуфторе ки онҳо доранд. бояд фикр мекунам ба ҳар ҳол доварони мо сахтгир бошанд ба чунин ҳолатҳо, нагузоранд ки ҳамин гуна хатоҳо, ҳамин гуна гӯем амалҳое ки бисёр зишт ҳастанд, амалҳое ки метавонанд нофаҳмиро ба вуҷуд оранд байни бозигарони ҳарду даста боиси пайдо шудани ҷангу низо шаванд. онҳо бояд ба таври бисёр ҷиддӣ ҷазо дода шавад ва
این چیز باید حتما از سوی دوباران با دقتی تمام در رفتی بازی ها پیگیری گردد تا اینکه همین گونه حالت های نیزو برانگیز با وجود نآید. البته این ورزش از برد و باخت دارد، بسیار احساسی میشوند بازیگران در رفتی بازی، ولی آنها را با طور دیگر رفع کردن لازم است. توپ از میدان بیرون شد. در حالت قبلی بسیار یک ضربه خوب رو هم سوی دروازه خوشبختی سویف ما شما دیدیم، اما دروازه‌بان دسته سامان همون ضربه رو برطرف کرده توانست. خب چی اشاره می شود؟ ویرانشتین پایده بازی رو اینجا با اعتبار گرفته ایستاده است. داور خوشبختی سویف باشد از جای خود برمیخیزد. نسیم شریپوف در حالت قبلی با دروازه‌بان کیت با کیت مبارزه برد. و بعدا طوریدیم خوشبختی سویف به زمین افتید. اینجا اکنون پیش روی حمله نوبتی دسته سامان رو حمید ریزو لیگنری دسته امانت بانک میگیره. تو باز با اختیاری بازیگران دسته امانت بانک برگشت. البته از نگاه تجربه، از نگاه کسبیت اندک بازیگران دسته امانت بانک فرق کننده هم هستند. در میدان این چیزو هم شما دیده استید. در قیاس با بازیگران دسته سامان اکثر بازیگران دسته سامان باشد طوری گفتیم نسبتا جوان هستند، تجربهشون در این سطح کمی میکند، ولی قطعی نظر از این نمایششون در رفتی بازی این روزا بد نیست. همین گونه باید باشد. وقتی یک بازیگر خطا میکند از حریف عذر پرسیده توپ را به او برگرداندن در کار است. نکروز علی محمدов پاس میدهد. فریدون نعمتov، حسام نکروز. اکنون ادامه هجوم رو با اشتراک همدسته او عبادالله نظیرov میبینیم و عبادالله اکنون توپ را از دست داد. تا خاتمه وقت در نیمه یکمی رقابتی این دو دسته کمی دیگر حالا هست. تقریبا 3.5 دقیقه دیگر. کلوگذاریشی خوب. و اینجا چی؟ داور چی اشاره میکند؟ از طریق این دسته سامان اکنون خواهش کرده می شود که به میدان آیند و حالتی برخوردی بازیگران رو می بینیم. عبادالله نظیرov توپ را از میدان بیرون کرد، همزمان با این به حریف برخورد. در همان لحظه آسیب هم گرفته از حریف او بازیگری رقم 7 رمز امروخانov. و طور اشاره می شود باید بازیگر دیگری وارد میدان شود، زیرا رمز امروخانov درد بسیار وزنین و جانکاه را همین لحظه ها احساس میکند. بعد از برخوردی که داشت
осеби гирифтааш каме ҷиддӣ ҳам ҳаст. ту бо расиш ба бозигари дастаи Амонатбонк аз майдон берун шуд. ҳоло зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони мизбон аст. партофти навбатии тӯбро мебинем. дар ин ҳолат зарба аз сӯи Ҳотамшо Раҳмонов буд, аммо тавре дидед зарбаи ӯ ҳам ноаниқ сӯи дарвоза иҷро шуд. имкон намедиҳад капитани дастаи Сомон ба ҳариф дар лаҳзаи қаблӣ Муҳаммаҷони Асламхон хело хуб бозӣ кард дар наздикии ҷаримагоҳи худ. хуб акнун бозиро давом додан мумкин баъд аз он ки ба Муҳаммаҷони Асламхон кӯмак карданд ва ӯ аз майдон берун шуд. бозӣ боз ҳам идома пайдо мекунад. вале тавре мебинед Муҳаммаҷони Асламхон ба пуррагӣ аз майдон берун нарафтааст. ӯ дигар бора боз баргашт. маълум мешавад ки бозиро давом дода метавонад. умуман дар рафти бозии имрӯза хато аз ҳар ду ҷониб бениҳоят зиёд аст. агар аҳамият дода бошед дар пас додан, дар тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ доштану ташкил кардани ҳуҷумҳо хело ва хело камбудии зиёд дида мешавад ва чандон зебогии футзалро ҳам мо шумо дар нимаи якуми рақобат бо иштироки ин ду даста намебинем. хатои навбатии бозигарони дастаи Сомон бубинед ба чӣ оварда мерасонад. як аксулҳуҷуми бисёр ҳам хатарнок бо иштироки меҳмонон ва ин фурсат бошад аз сӯи Ибодулло Назиров истифода бурда нашуд. Ибодулло ҳам тавассути канори рост хело хуб гузашт. баъдан зарбаро зад. як бори дигар ҳамин ҳолатро мо шумо хоҳем дид. аз дарвозабон ҳатто гузашт, вале ба зарбаи ӯ дақиқият нарасид. акнун ҳоло тавре ишора мешавад дарвозабони дастаи Сомон андаке осеб гирифтааст. хушбахт Исоев. ва ин ҳам ҳамон ҳолате ки голи ягона ба қайд гирифта шуд. Фаридун Неъматов бо як зарбаи бисёр ҳам дақиқ ва маҳками худ ҳисобро кушод. мубориза давом дорад. инҷо акнун бозигарони дастаи Амонатбонк аз нав барои роҳандозӣ кардани ҳамла тайёрӣ мебинанд. хуб, тавре дида мешавад барои идомаи бозӣ ҳоло тайёр шудааст Хушбахт Исоев ва ӯ бармегардад. чанд лаҳзае ба ҷои ӯ Манучер Дусмаҳмадов дар хатти дарвоза қарор гирифт.
зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони дастаи Амонат Бонк аст. зарбае ки Фаридун Неъматов зад бартараф шуд ва тавре мебинем баъдан худи Фаридун имкон намедиҳад ки бозигарони ҳариф ба аксул ҳуҷум гузоранд. хатои навбатии бозигарони дастаи Сомон ва ин маротиб ҳам футболбозони меҳмон футзалбозони меҳмон аз он истифода карда натавонистанд. аллакай дар маҷмӯъ агар ҳисоб кунем се маротиба ҳамин гуна хатои бисёр дағал дар нимаи майдони худ доштанд бозигарони Сомон, вале ҳариф аз он самаранок истифода карда натавонист. دقیقه آخر این جریان دارد دوستان گرامی. طوری گفتم در جریان رقابت اینجا فرصتی اکنون بسیار خوب پیدا می شود و حساب برابر شده ایستاده است. حساب برابر می شود دوستان گرامی در دقیقه 20 رقابت و جمعه خانزاده با زدن گل جوابی دست یافت از هیئت دسته سومون. тавре дида шуд дар ҳамон ҳолат шаҳриёр ҷумъахонзода хеле хуб мубориза бурд бо дарвозабони ҳариф Муродулло Алиқулов ва тавре мо шумо мебинем дар идома бозигарони дастаи Сомон тавонистанд ки ҳисобро баробар кунанд. бо ин ки ҳисоб баробар шуд акнун фикр мекунам дар ҷарони қисми дуюми рақобат боз ҳам ҳассосият ва рақобате ки имрӯз мо шумо дида истодаем боз ҳам ба авҷи аълои худ мерасад ва як бозӣ бисёр ҷолиберо хоҳем дид. хушбахт Исоев аз хати дарвозаи худ тӯбро ба бозӣ даровард ва гӯем ҳамкасби ӯ дар ҳамон лаҳза Муродулло Алиқулов ҳангоми баромадан аз мавқеи худ ба иштибоҳ роҳ дод. бо ҳамин дӯстони гиромӣ вақти нимаи якуми рақобат хотима ёфт ва ҳисоб тавре мо шумо мебинем баробар аст 1-1. дӯстони гиромӣ чанд лаҳзаи танаффус хоҳем кард ва баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюми бозӣ. бо мо бошед.
ҷараёни бозии дастаҳои Сомон ва Амонатбонкро аз даври панҷуми рақобатҳои Суперлигаи Тоҷикистон тамошо карда истодаед. Дар ҳол бо оғози қисми дуюм тавре мо шумо дидем як ҳуҷуми хатарнок аз сӯи дастаи Амонатбонк сурат гирифт ва дар ин ҳолат дарвозабон Хушбахт Исоев баъд аз он ки тавонист зарбаро баргардонад андаке осеб ҳам гирифтааст. як бори дигар ҳамин ҳолатро метавонед бубинед. хуб, ҳисоб 1-1 аст. қисми якуми бозӣ бисёр ҷолибу диданӣ буд дар маҷмӯъ аз ҳар ду тараф. мо як бозӣ воқеан хуберо дидем. аввал бозигарони дастаи Амонатбонк гол заданд. Фаридун Ҳематов аз зарбаи ҷаримавӣ мустақиман тӯбро ба дарвоза равон кард ва дар дақиқаи 20-уми рақобат бошад ҳисоб баробар карда шуд ва тавре мо дидем дар ҳамон лаҳза Шаҳриёр Ҷумъахонзода аз иштибоҳи дарвозабони ҳариф Муродулло Алиқулов истифода бурду тӯбро ба дарвоза равон кард. хуб, тӯб ба бозӣ дароварда мешавад ва як таркиббороии бисёр ҳам ҷолиберо инҷо бозигарони дастаи Амонатбонк барои мо шумо пешниҳод мекунанд. хело зарбаи хубе буд. такроран метавонед бубинед. дарвозабон бошад дар ин ҳолат ҳам тайёр буд ки зарбаро бартараф кунад. Фаридун Неъматов дар лаҳзаи қаблӣ зарба зад. хуб, ҳайати дастаи Амонатбонк иборат аз бозигарони зерин аст. Муродулло Алиқулов дар хайти дарвоза, Собирҷон Гуляков, Султон Мирзоев, Фаридун Неъматов, Умед Кузиев дар панҷгонаи аввал ҷо гирифтанд. ҳамчунин ғайр аз онҳо Некрӯз Али Маҳмадов, Меҳрон Ризопур, Ҳамид Ризо, Ибодулло Назиров ва Насим Шарипов дар рӯйхати бозигарони эҳтиётии ин даста қарор доранд. сармураббии дастаи мазкур бошад Шамшод Ниятбеков аст ва дар рафти бозии имрӯз аллакай чанд маротиба бозигароне ки болотар гуфтем дар панҷгонаи аввал ҷо нагирифтанд дар рафти нимаи якум ба майдон баромаданд. умуман ин чиз маъмулан ҳамин тавр албатта дида мешавад. зуд якдигарро иваз кардану бозиро пурқувват кардан аз сӯи бозигарони эҳтиётӣ хело зиёд дида мешавад. хело олӣ инҷо ҳаракат мекунад дар ҳамин лаҳзаҳо Умед Кузиев, вале баъдан пеши роҳи ӯро Хушбахт Исоев мегирад. хуб, дӯстони гиромӣ, дар панҷгонаи аввали дастаи мизбон бошад бозигарони зерин ҳастанд. Хушбахт Исоев дар хайти дарвоза, Ҳотамшо Раҳмонов, Комронҷон Хушвақтов, Муҳаммадҷони Асламхон ва Рамз Амрохонов. илова бар онҳо дар ҷараёни бозии имрӯза чанде аз бозигарони дигар ҳам вориди майдон шуданд. як қисми дигарашон ҳоло имкон пайдо накарданд, аммо барои онҳо ҳам фурсат ҳатман пайдо мешавад. аз ҷумла рақами 77 Муҳаммад Афғонов, рақами 10 Насим Файзов, рақами 9 Шаҳриёр Ҷумъахонзода, рақами 13 Анушервон Соибов, рақами 1 Манучер Дӯстмаҳмадов, рақами 17 Сиёвуш Бозоров, рақами 19 Бобохонов Ансорӣ, рақами 23 Муҳаммад Маҳдизода, рақами 4 Умед Бобозода. сармураббии даста Ҳикмат Фузайлов. бисёр паси хуб буд, аммо дар ин ҳолат тавре мебинед тӯбро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад Султон Мирзоев. дар нимаи аввал рақобат бениҳоят зиёд буд ва як бозии пуршиддатро аз ҳарду ҷониб мо дидем. ҳатто ҳолатҳое буд ки баҳсу низоъҳои зиёд ҳам ба вуҷуд овард. нофаҳмии байни худи бозигарон ҳам инҷо дида шуд. акнун умедвор мешавем ки дар қисми дуюм мо бештар аз ин ду даста бозии бисёр хубро дар майдони футзал мебинем. баҳсу мунозираҳоро як тараф гузоштан лозим ва бештар аз паи нишон додани бозии бисёр хубу ҷолиб шудани бозигарон талаб карда мешавад. хуб, тавре ҳоло ишора шуда истодааст ҳамон ҳавои атмосферии дохили
توپ با талабот ҷавобгӯ нест. аз ин рӯ توپ иваз карда мешавад. خب بحث مناظره اطرافی آن است که دمای اتمسفری داخلی توپ آنقدر جانب‌ها رو قانع نکرده است. گاه اعتراض از سوی دسته سامان است و گاهی دیگر اعتراض از سوی دسته امانت بانک. با این روش البته به موافقه رسیدن بسیار مشکل می شود. شخصانی مسئول البته باید همه این رو بسنجند و اونها بگویند که آیا این دعواهایی که بازیگران دارند درست است یا نه. و در همین لحظات دوستان گرامی حساب طور میبینید 1-2 میشود. گل دومی بازیگران دسته امانت بانک را باز هم فریدون نعمتов به هدف میرساند. حالتی که البته برگرداندن آن چندان باید مشکل نباشد. در همین لحظه ها ضربه هم چندان قوی نیست از سوی فریدون نعمتов به موقع ضروری میبراید. ببینید بازیگران دیگری دسته سامان گویا تماشابین باشند. در همان لحظه ها پیشروی بازیگری حریف را گرفتن نتوانستند. در نتیجه فرصت بود و فریدون نعمتov با ضربه خود حساب را 1-2 کرد. در جریان بازی امروزه طور گفتیم این الکه دومین گلی او است. تا همین دور در روی خط نشانزن‌های بهترین از هیئت دسته امانت بانک 2 نفر پیشرفت بودند. یکی نکروز علی محمدов که 6 گل داشت و دیگر سلطانشاه میرزویف که 5 گل. قبل از آغاز رقابت‌های دوره پنجم باشد بهترین نشانزن اقبال واسطزاده بازیگر دسته سپر بود که 7 گل در حساب خود داشت. و در همین حالت اکنون طور ما و شما می‌بینیم حساب 2-2 می‌شود. بسیار هم خوب و سری وقتی به میدان برآمد بازیگری رقم 88 حاتمشاه رحمانов و محض او حساب را برابر کرده ایستاده است. حتما صحنه تکراری را ما و شما خواهیم دید دوستان ارجمند. اینجا ببینید مثل که در گل یکمی بازیگران دسته سامان دیده شده بود پرتافتی دروازه‌بان به نزدیکی جریمه‌گاه باز هم اشتباهی همتای او یعنی مرادالله علیقلوف در این حالت خیلی خوب مبارزه برد حاتمشاه رحمانov. ضربه یکم رو هم او زده بود که توپ به ستون دروازه حریف رسیده برگشت و دروازه‌بان مرادالله علیقلوف تو فهمید که چی حالت رخ داده ایستاده است. الکی حاتمشاه باری دوم امکانیت پیدا کرد برای ضربه زنی و این دفعه خطا نکرد و توپ رو به دروازه جا نمود. حساب باشد 2-2 شد. خوشبختی سویف باز هم به هجوم پیوست شوی او خیلی کمک رسانیده ایستاده است. کامران جان خوشبختov در حالت قبلی بازیگری رقم 8 ضربه زد. و فرصتی نوبتی اینک دوستان گرامی چی خطای بسیار دغل را بار دیگر از سوی بازیگران دسته امانت بانک ما و شما دیده ایستاده ایم. حساب در همین لحظه ها 3-2 می شود و محمد افغانov گل نوبتی بازیگران دسته سامان را به هدف می رساند. این هم شادی و خرسندی مخلصان دسته سامان است. آنهایی که امروز برای دستگیری دسته دانشگاه ملی تاجیکستان با مجمع ورزشی که در شهرک دانشگاه ملی تاجیکستان بنیاد شده است تشریف آوردند. خیلی خوب امروز آنها دسته خود را دستگیری میکنند و
دیده می شود که با فرق از بسیاری از بازی‌هایی که در سوپرلیگ صورت میگیرد همدیگر فهمی مخلصان و بازیگران خوب است از دسته سومون. البته اگر بهادیم زیرا طور بالاتر گفتیم یک قسمی بازیگران دسته هم اصلا خود دانشجویان هستند و کارمندان دانشگاه ملی تاجیکستان و امروز طبیعی است که از سرپرستی آنها شاگردان و گویم دانشجویانی که در دانشگاه تحصیل میکنند و نمایندگان گویم گروه استادان را هم اینجا دیدنمان ممکن از دسته سومون خیلی خوب دستگیری کرده ایستادند. توپ در میدان باقی میماند. هوتامشور رحمانوف ضربه او را میبینیم اما این ضربه برطرف شد. حمید ریزا ضربه را برگرداند. لیگنری دسته امانت بانک در لحظه قبلی پاسی او خطا بود. برای هم دسته‌اش حالت را بنهایت مشکل کرد. حمید ریزا با یک پاسی دوده‌اش یک بار دیگر میتوانید ببینید حالتی که فریدون نعمتов گل زد. همینجا لازم بود با محمدجان اسلمخان که پیش راهی بازیگری حریف را بگیرد اما او اجازه داد که فریدون به موقع آزاد برآید و بعدا آزادانه ضربه خود را سوی دروازه روان کند. اما هم دسته‌های محمدجان اسلمخان توانستند نه تنها همون گل سردوده را جبران کنند بلکه در حساب پیشرفت هم شد. باری اول در رفت بازی امروز دسته سومون آنها قبلا دو دفعه در حساب خفا ماندند و بعدا توانستند حساب را برابر کنند. اینجا توپ را بایی بسیار خوب از سوی هوتامشور رحمانوف به قاعده ویران کنی توپ را گرفت این بازیگر و حالا اشاره می شود که برای رساندن کمک رفت بازی را منع کرد داور. نکروز علی محمدov فلکه از جای خود برخاست. یک بار دیگر بیاید ببینیم هوتامشور رحمانوف در همان حالت توپ را از نزد نکروز علی محمدov گرفت. اینجا اکنون نکروز علی محمدov با توپ و ضربه بسیار هم قوی از سوی او حساب برابر می شود 3-3 حساب و اینجا اکنون اعتراضی بازیگران دسته سومون را ما و شما دیده ایستادیم. آنها از آن شکایت دارند که در حالت قبلی نکروز علی محمدov با قاعده ویران کنی توپ را گرفت. تا جای این شکایت میتواند دوستان گرامی جا هم داشته باشد زیرا توجه کنید در لحظه که توپ را از حریف میخواهد ستاند نکروز علی محمدov با دستان خود چگونه حرکت کرده ایستاده است. خب الکی گل به اعتبار گرفته شد و حساب 3-3. این لحظه ها باز هم پرتافت توپ از سوی خوشبختی سویف به نزدیکی جریمه‌گاه حریف. باز هم میبینیم در مبارزه با مرادالله علیقلوف بازیگران دسته سومون برای دروازه‌بانی حریف چگونه مشکلی ایجاد میکنند. بنیاد جولی بود دیدنی صورت گرفته ایستاده است اکنون قسم دومی رقابت و همین لحظه بازیگران دسته امانت بانک گل چهارم خود را هم به هدف میرسانند. گزارش بسیار خوبی نکروز علی محمدov و ببینید که انامین پیوست شوی او به خط حمله به چی آورده میرساند. پس او به موقع خالی مونده و عبادالله نظیرov حساب را 3-4 کرد. از نو امانت بانک در حساب پیشرفت شد. بار دیگر میتوانید ببینید گزارشی نکروز علی محمدov را و پسی که او داد بسیار سری وقتی و مهم بود. هم حرکت های خودی این بازیگر و هم پسی که او داد. در یک آن واحد در یک میجه زدن در رفت بازی فوتزال نتیجه میتواند عوض شود. باز یک ضربه دیگر اما این دفعه اکنون خوشبختی سویف این ضربه را برطرف میکند.
خب البته چنین ҳолатҳо ҳисобида намешавад, зеро аз як дарвоза ба дарвозаи дигар берасиш ба ягон бозигари дигар агар тӯб рафту бори дарвоза ҳам шуд, он гол ҳисобида нахоҳад шуд. қариб буд ки Некрӯз Алӣ Маҳмадов ба як хато роҳ диҳад. Дар лаҳзаи қаблӣ тавре дидем Рамз Амрохонов мехост аз ӯ тӯбро ситонад. андаке дигар боқӣ монда буд ки Рамз дар ҳамон ҳолат комёб ҳам шавад. муҳаммадҷони Асламхон тӯбро нигоҳ медорад, вале вариантҳои муносиб пайдо накард барои пас додан. хушбахти Соев хело хуб дар рафти бозиҳо то ба маркази майдон омада барои роҳандозӣ кардани ҳамлаҳо, барои гӯем бештар кардани вариантҳо дар хатти ҳуҷум кӯмаки худро мерасонад. дарвозабони мазкур таҷрибаи зарурӣ ҳам дорад. тавре гуфтем дар бозиҳои тими миллии кишвар ҳам қаблан иштирок карда буд ва то чанд бор дар хатти дарвозаи тими миллии кишвар дар рақобатҳо ҳунарнамоии ӯро мо дидем. аут ба фоидаи дастаи Сомон аст. хушбахти Соев аут. зуд тӯбро ба бозӣ медароранд бозигарони дастаи Сомон. кӯшишҳои навбатӣ акнун аз сӯи муҳаммадҷони Асламхон буд барои пас додан, аммо тӯб ба бозигари ҳариф расида аз майдон берун шуд. дастаи Сомон тавре гуфтем дар се бозии қаблӣ як ғалаба, як мусовӣ ва як бохтро ба қайд гирифтааст. табиист ки ин тим мехоҳад боз дар ин давр имтиёз ба даст орад ва хело мубориза ҳам бурда истодааст. умуман дар ҷараёни рақобатҳои мавсими кунунии суперлигаи футзали кишвар тавре мебинем рақобатҳо нисбатан ҷолиб ва пуршиддат ҷараён доранд ва таваҷҷӯҳ махсусан ба футзал хело зиёд шудааст. ҳатто дар ҳайати баъзе аз бошгоҳҳое ки қаблан дӯймо бозигарони маҳаллӣ ҳамон шаҳрноҳиҳо ҳунарнамоӣ мекарданд, акнун мебинем бозигароне ки қаблан ба тими миллии кишвар ҷалб мешуданд ва бештар дар бошгоҳҳои пойтахт ҳунарнамоӣ мекунанд, бозӣ карда истодаанд. ва ин баёнгари он аст ки ҳар кадоме аз дастаҳо ҳайатҳои худро пурқувват карданд, мехоҳанд натиҷаҳои беҳтар ба даст оранд, мураббиёни хуб ҷалб карда мешавад, легионерҳои хуб ба ҳайати ин дастаҳо омада истодаанд. ва илова бар ин бояд бигӯем ки маблағи ҷоизавии калон ҳам аз сӯи лигаи футзали кишварамон барои дастаҳое ки ҷоизадор мешаванд дар мавсими кунунӣ рақобатҳои суперлигаи тоҷикистон гузошта шудааст. на он қадар зарбаи қавие буд аз сӯи муҳаммадҷони Асламхон ва дар маҷмӯъ акнун аз рӯи хабарҳои охирин маблағи ҷоизавии суперлигаи кишвар дар соли ҷорӣ 200 000 сомониро ташкил медиҳад. бехтараш дар мавсими ҷорӣ, мавсими 2024-25. инҷо фурсати бисёр хуб буд, аммо тавре дидед Насим Шарипов аз имконияти худ истифода бурда натавонист. Фаридун Неъматов тӯб дар майдон боқӣ монд. Умед Кузиев зарбаи ӯ бартараф мешавад ва бозигарони дастаи Сомон мехостанд ба аксул ҳуҷум гузаранд. инҷо бошад қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, Собирҷон Гуляков дар ҳолати қаблӣ қоидаи бозиро вайрон кард. як бори дигар метавонед бибинед ҳамин ҳолатро. бале, зидди бозигари рақами 7
ҳариф Рамз Амрухонов ӯ ба қоида вайронкунӣ даст зад. дар нимаи дуюм голҳо хело зиёд буданд ва рақобат ҳам бисёр диданӣ ва ҷолиб сурат гирифт. акнун бубинед чӣ гуна зарбаҳои хатарнок яке паси дигаре сӯи дарвозаи ҳамдигар сурат мегирад. махсусан зарбаи аз масофаи дур задаи бозигарони Амонатбонк хатарноктар буд. баъз яке аз бозигарони бо таҷриба тавре мо дар ҳолати қаблӣ дидем Ҳамид Ризо бо сармураббии дастаи худ Шамшод Ниятбеков суҳбат мекард. Собирҷон дар ин лаҳзаҳо тӯбро нигоҳ медорад. Пас ба Умед Кузиев, на мазрат ба Фаридун буд албатта ва Фаридунро афтониданд. зидди Фаридун дар ҳолати қаблӣ қоидаи бозӣ вайрон шуд. хело хуб шуд ки дар қисми дуюм бозигарони ҳар ду даста бештар ба бозӣ таваҷҷӯҳ мекунанд ва тавре мо ишора кардем он нофаҳмиҳо, он низову ҷанҷолҳое ки буданд дар қисми якум бештаре аз онҳо монданд ва ин бисёр хубам ҳаст. боз ҳам зарбаи рост аз сӯи Фаридун Неъматов дида мешавад ва ин маротиб хушбахти Исоев аз ӯдаи баргардондани зарба баромад. Собирҷон дар ин мубориза то ба охир талош карда истодааст ва тавре мебинем акнун дар ин лаҳзаҳо баъд аз хатои ӯ ҳамдастояш маҷбур шуданд ақибнишинӣ кунанд ва худи Собирҷон бошад тӯбро аз майдон берун карду кӯшиш намуд андаке ҳам бошад барои бартараф кардани хавфу хатар саҳми худро гузорад. боз ҳам зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони дастаи Сомон аст. мухлисон хело беқарор ҳастанд. ин лаҳзаҳо дар ҷойҳои худ нишастан наметавонанд, зеро ҳассосияте ки дар бозии имрӯз аст ин чизро аз онҳо талаб мекунад то ҷое гӯем хато нахоҳад буд. бори дигар такрорам шавад гуфта мегузарам ки аз нигоҳи бозигароне ки дар ҳайат дорад таҷриба ва касбияте ки бозигарони мазкур доранд дастаи Амонатбонк яке аз дастаҳои бисёр хуби суперлигаи кишвар дониста мешавад ва бозӣ кардан муқобили ин даста барои дастаи Сомон бар ин тими навтасис осон нест. вале имрӯз дастаи Сомони донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳам хело ва хело ҳунарнамои хуб нишон медиҳад. боз як шонси дигар буд. Рамз Амрухонов дар ин ҳолат зарба мезанад ва тавре мебинед Муродулло Алиқулов аз ӯдаи баргардондани ин зарба баромад. бисёр шонси хубе метавонист дар ҳамин лаҳзаҳо пайдо шавад, аммо тавре мебинем Рамз Амрухонов ки ба сӯи партофти тирвори ҳамдастааш пояшро гузошт, тӯб ба самти дарвоза не балки ба тарафи дигар рафт. дар ҳамон ҳолат хушбахти Исоев ҷо боз ҳам партофти ӯ ба наздикии ҷаримагоҳи ҳариф буд, аммо аз ҳамдастааш касе набуд то он партофтро соҳиб шавад. хуб, тавре мо иттилоъ пайдо кардем дӯстони гиромӣ. аллакай
بازی دسته‌های استقلال و رگر در دور پنجم خاتمه یافته است و استقلال با حساب 4-2 توانست در این رقابت در خانه خود پیروزی به دست آورد. رستم حمیدов با زدن 2 گل دست یافت و در روی خط نشان‌زن‌های بهترین شماره گل‌های خود را بازیگر دسته استقلال با اقبال واسیدزاده برابر کرد. هر دوی آنها اکنون 7 گلی دارند. خوشبختی سویف در مرکز میدان قریب بود توپ را از دست داد. بعداً فشاری بازیگران دسته امانت بانک به هر حال تاثیر خود را رساند و توپ از میدان بیرون شد. ҳуҷуми ҷавобии бозигарони дастаи Сомонро мебинем. Рамз Ҳамроҳхонов тӯбро мегузорад, вале барои Муҳаммадҷони Асламхон имкон пайдо нашуд ки зарба занад ва хело зиёд ҳуҷумҳо аз ҳарду ҷони пайдар ҳам дида мешаванд. ман фикр дорам давоми дақиқаҳои баъдии рақобат ҳам ҳамин гуна як бозии бисёр ҷаззобу пуршиддатро мо бо иштироки ин дастаҳо мебинем. некрузали маҳмадов гузариши бисёр хуби навбатӣ аз сӯи ӯ. бубинед аз наздикии ҷаримагоҳи худ то ба наздикии ҷаримагоҳи ҳариф тақрибан бидуни муқоимати ҷиддии ягон нафар бозигари ҳариф наздик шуд ва танҳо баъдан пешроҳи ӯро гирифтанд. ибодулло назиров ва зарбаи навбатии ӯ, аммо ин ҳолат ҳам бартараф мешавад. аут аст на зарбаи кунҷӣ. хуб зарбаи навбатиро мебинем ва чӣ гуна ҳолат пеш меояд дар ҳамин лаҳзаҳо. қариб буд ҳамид ризо фурсатро истифода бараду боз ҳам ҳисобро тағйир диҳад. раҳмонов ин ҷо зарбаи ин бозигарро мебинем, аммо тавре дида мешавад акнун зарбаи мазкур ҳам каме хато меравад. некрузали маҳмадов ва бубинед дар лаҳзаҳое ки зарур аст бозигарони дастаи амонатбонк бехато тӯбро нигоҳ дошта метавонанд. ҳатто ҳолатҳое буд ки зери фишори ҳариф қарор гирифтанд, аммо аз ҳамон вазъиятҳо баромаданд. инҷо боз ҳам як зарбаи дигари бисёр хатарнок аз сӯи муҳаммадҷони асламхон дида мешавад, вале тавре мебинем ин дафъа акнун зарбаи бо пои чап задаи ӯ ба сутуни дарвоза расида баргашт.
کمی در پاس دادن خطا کرد محمد جان در لحظه قبلی. пешроҳи Ибодулло Назиров акнун гирифта мешавад ва ҳамон тавре довар ишора карда истодааст. аут ба фоидаи дастаи Сомон аст. хушбахт исоев пас ба канори чап раҳмонов пас медиҳад ба муҳаммадҷони асламхон. идомаи ҳуҷумро акнун дида наметавонем, зеро бозигари рақами 77 дар лаҳзаи қаблӣ муҳаммад афғонов тӯбро аз даст дод ва фурсати бисёр ҳам муносиб акнун аз сӯи бозигарони амонатбонк истифода бурда намешавад. ин маротиб Ибодулло Назиров хело хуб ҳаракат кард дар наздики ҷаримагоҳ, барои худ имконияти беҳтарини зарбазаниро бо пои чап муҳайё намуд ва зарбаашро ҳам дидем, вале тӯб хато рафт. муҳаммадҷон акнун тӯбро аз даст медиҳад. некрӯз Алӣ Маҳмадов ва бубинед ки ба таври инфиродӣ ҳаракатҳои ӯ қариб буд боиси голи навбатӣ бозигарони амонатбонк шавад. як бор дигар метавонед бубинед андаке ба ҳар ҳол бозигари ҳариф ҳам аз қафо ки бо дасташ ӯро тела кард боис бар он шуд ки мувозинатро аз даст диҳад. дар ҳамон лаҳзаҳо некрӯз Алӣ Маҳмадов ва инҷо садгузории бозигари дастаи амонатбонк сари вақтӣ буд ва қариб буд ки ҳамон садгузорӣ агар зарбаро сӯи дарвоза мерафт боиси гӯем пайдо шудани мушкилиҳои нав барои дарвозабони ҳариф хушбахт исоев гардад. зарбаи навбатии некрӯз ҳам бартараф мешавад. ба тавре мебинед зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи амонатбонк аст. акнун хело зиёд дар наздики ҷаримагоҳи худ беаҳамиятӣ мекунанд ҳамин лаҳзаҳо бозигарони дастаи Сомон ва ду маротиба ба ҳариф иҷоза доданд ки аз масофаи бисёр наздик зарбаҳои худро иҷро кунанд, аммо баъдан ба ҳар ҳол ин зарбаҳо бартараф шуд. вале худи омили он ки чунин имконият доданд ба ҳариф бисёр нигаронкунанда аст, хоса дар ҳамин гуна лаҳзаҳои ҳассос. дар солҳои охир тавре мову шумо медонем таваҷҷӯҳ ба футзал дар кишвар хело ва хело афзуд. натиҷаву дастовардҳои охирини дастаи мунтахаби футзал боз ҳам ин ҳамаро бештар мекунад. инҷо имконияти навбатӣ барои умед кузиев пайдо шуд, аммо тавре мову шумо дидем дар лаҳзаи охир бозигарони Сомон тавонистанд пешироҳи ӯро бигиранд. як бор дигар метавонед бубинед ду зарба пай дар ҳам иҷро шуд ва хушбахт исоев дар ҳолати якум, баъдан ҳамдастаи ӯ дар ҳолати дуюм зарбаро баргардида буд. инҷо боз як зарбаи дигари хатарнок ва боз ҳам дарвозабон хушбахт исоев аз худ корнамоӣ ва қаҳрамонӣ нишон дода истодааст. вақт барои дастаи Сомон бениҳоят кам боқӣ мемонад. инҷо хатои бозигари дастаи Сомон дида мешавад, бале дар мубориза бо Фаридун Неъматов иштибоҳ кард муҳаммадҷони Асламхон. аз нав бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад, зеро тӯб дар ҳоли ҳаракат буд ва бозигарони дастаи амонатбонк саросемавор онро ба бозӣ дароварданд.
хуб довар хоҳиш карда истодааст ки каме тӯб қафотар бурда шавад. аз ҳамон нуқтае ки қоида вайронкунӣ дида шуд, аз ҳамон нуқта бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. лаҳзаҳои ҳассосе мо шуморо дар пеш интизоранд. бозигарони дастаи амонатбонк агар аз як ҷиҳат барои нигоҳ доштани ҳисоб талош кунанд, аз сӯи дигар тавре гуфтем онҳо метавонанд дар лаҳзаҳои зарурӣ барои худ имконият пайдо намоянд, вале бозигарони дастаи Сомон ҳам аз ин чиз истисно нестанд. инҷо каме нофаҳмӣ байни Муродулло Алиқулов ва бозигари дастаи ҳариф дида шуд. Муҳаммадҷони Асламхон узр пурсид дарҳол аз дарвозабони ҳариф ба хотири он хатое ки кард. як бори дигар биёед бубинем. ана ҳаминҷо зарба зад ва баъдан хост аз дарвозабон ки тӯбро ба дасти худ гирифтааст тӯбро ситонад, вале маълум буд ки ин кор хато аст. ба хотири эътироз баён кардан ба довар дар ҳамон лаҳза агар аҳамият дода бошед, корти зард гирифт яке аз мураббиёни дастаи амонатбонк. аммо ин дигар чандон муҳим нест. вақт бениҳоят кам боқӣ монда истодааст барои дастаи мизбон. лаҳзаҳои ҳассос ва ҷолиби бозӣ боқӣ монданд. бозии қаблии худро дар ҳамин майдон тавре гуфтем бозигарони дастаи Сомон 6-6 мусовӣ ҷамъбаст карда буданд. имрӯз бошад 30 сония боқӣ монданд то анҷоми рақобат. бо тафовути 1 гол аз дастаи амонатбонк қафо монда истоданд онҳо. муҳаммадҷони Асламхон паси он намегузарад ва дар ин лаҳзаҳо акнун тавре мебинед Отамшо Раҳмонов ҳам тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. ҳамагӣ 10 сонияи дигар боқӣ мондааст то анҷоми рақобати имрӯза. тӯб ба бозӣ дароварда шуд. Муродулло Алиқулов партофти тӯб ба сӯи ӯ. инҷо имкон набуд барои роҳандозӣ кардани ҳамла. хушбахти Соев дарҳол тӯбро ба наздикии дарвозаи ҳариф мепартояд, аммо тавре мебинед тӯб ба касе намерасаду аз майдон берун мебарад. дигар вақт боқӣ намемонад дӯстони гиромӣ ва бозигарони дастаи амонатбонк тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медоранду пирӯзиро соҳиб ҳам мешаванд. бисёр як рақобати ҷолибу диданӣ ва пуршиддатро дар маҷмӯъаи шумо дидем. баҳсу мунозираҳои зиёд ҳам буд дар бозии имрӯза, махсусан дар қисми аввал, вале дар нимаи дуюм бозии бисёр ҷаззобу диданӣ аз сӯи дастаҳои Сомони Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва Амонатбонк барои мо шумо пешниҳод карда шуд. дӯстони азизу арҷманд, изҳори сипос мегӯем ки тӯли ин муддат бо мо будед. як рақобати бисёр хубу диданиро фикр мекунам тамошо кардем. боз ҳам ба ин ду даста дар рақобатҳои баъдӣ бурду зафар ва комёбиҳои нав ба навро орзумандем. бигзор ҳамаи бозиҳои суперлигаи футзали кишвар ҳамин гуна ҷолибу диданӣ мисли бозии имрӯза байни дастаҳои Сомон ва Амонатбонк сурат гирад. дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. фишурдаи лаҳзаҳои беҳтарини ин рақобатро дар поёни гузориш шумо метавонед тамошо кунед. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.